Ҳама каса бихӯред қадим. Ягонаи ман, ту ягонаи ман, ягонаи ман, барои ман ту ягонаи, ягонаи ман, ту ягонаи ман, ягонаи ман, барои ман ту ягонаи. Ту ҳамои ягонаи ки мада дар корай, ту ҳамои ки фахр карда мегӯм ҷонай, ту ҳамои барои ки ман ҳастам дар дунё, ту ҳамои ки мерам қатид кино. ията бихамада мефора вақти чашмот танг мешам, ман пушаймон намешам ки дила долимат барешаш. қати ту ҳастам дига ҳеҷ кадар корат нест, қати ман ҳасти мадам ҳеҷ кадар кор нест. О мардаки ту як девона, қасам намехӯрам барои ту ман мепаронам, ҳафт не 700 қават битона медаронам. Наметонам овардаи осмон ситора, не ки дар корат шава ҷон ман метонам дода. барини ту простое бача ки берни, ту ҳасти қати мосмохир занде қати замин. Ту ягонаи ман, ягонаи ман, ягонаи ман, ягонаи ман, ту ягонаи ман, ягонаи ман, ягонаи ман. Ту ҳамои ягонаи ки мада дар кора шаб то рӯза чашмои ту барои ма бехоҳам. Нигоҳ дорум осмона, шамол задаст дарум, гапҳои туро ба ёд меёраму механдам. раҳвайро дора интизори ғарибӣ, наметонам бе ту хачо мекунӣ зиндагие. ба мани мара бес ки мепаронум падарта, механдӣ медонам о кадом ҷигарта. ашк нареза чашмои ҷони ман, аэропорт охирон бу сату омадан ма, тоза ки чашмота ҷон бардор чимадана. механди ҷона ма дар хандаи ту дар корай, вақти ту зих меша ҷони ман беқарорай. парини ту простое бача ки берни, ту ҳасти қати мосмохир занде қати замин. ту ягонаи ман, ягонаи ман, ягонаи ман, ягонаи ман, ту ягонаи ман, ягонаи ман, Ҳама каса ягонаи ман, ту ягонаи ман, ягонаи ман, ту ҳамон ягонаи ман, ягонаи ман, ту ягонаи ман, ягонаи ман, ягонаи ман. BK Records. BK Records. ҳеҷ кас мисли ман